ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар инҷо навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рой кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст. Бадро Opel Astra F аст ки дар кузуфи караван соли барои 6 1997 сола ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 6 литри простой, коробка механика аст. мошин дар хуби беҳтарин қарор дорад. мошин як моҳи дига ҳуҷҷат дорад. хадавои кадаги аст. 4 дискаҳои рамашка, 4 балони средни, хадавои магнитофон, свети радной, намихел, яъне ки савзи радной аз худаш ки мошин сози 100% мега соҳибшон срочно фурӯхта мешавад. мошин қарор дар ноҳияи рудаки дар Ленинский район. нархаш 18000 сомония ки нархи ахирош бардон азиз дига арзон намешавад. срочно мега сум дар кора бардон. хай чӣ хел дозем мошинча чоткай ихе мошино 25-26000 сомон, яъне ки одам сум дар кора мега срочно бо нархи арзон мефурӯшем. нархи 18000 сомон нархи ахирон шай. номерошон аст. дар ин номерои адиемгаш WhatsApp дорам. агар кадаи шумо хайдро бошен дар ами рақамҳо занг зан бештар маълумот чакрем. мошинча 100% марамат занг занем, бештар маълумот чакрем. 18000 сомони нархи ахиронш марамат. дӯстон, мошина аз даст натием. мошини фурӯшии навбатӣ аст. бардорон Opel Astra F аст ки дар кузуфи хачбек соли барои 6 1994 сола ки судишвориш бензин газ ҳар дошт кор мекунад. объем мотораш 6 литри простой, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. мошин 4 балонои средни, 4 калпакои худаш, радной краска сафед, магнитофон, салон тоза дар ҳолати кори техникия. мошин дар пойтахта дар шаҳри Душанбе. нархаш 22000 сомония ки савдо муомила дӯстӣ дар назди капот мега мекунем. фақат одамони харидор да. марамат дӯстоне ки намхали хачбек пурсида. хачбекҳои арзон ина вариантҳои хуб ба шумо аст. метавонед мошина рафта аз пеш бинед ва савдои хуб кунем. аз шумо хоҳиш мо ҳамин аст ки лайкотона дар видеонавори мемонед. чӣ мошине ки ба шумо лозимае дар комментари нависед. албатта дар видеои оянда кофта ба шумо пешкаш мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст. бадро Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли барои 6 1998 сола судишвориш бензин газ ҳар дошт кор мекунад. объем мотораш 8 литре, коробка механика аст. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. мошин 4 диска, 4 балонои средни, яъне ки электропакет, тонировка 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, яъне ки тонировкаш 8 моҳи дига срок ҳаст. магнитофон радной краска аз худаш ҳама ҷош 100% мега срочно сум дар кора. мошина фурӯшида мондиям. мошин дар шаҳри Душанбе дар пойтахт. нархаш 49000 сомония ки бо савдо ҳам мекунем мега дар назди ҳамин капоти мошин. марамат бардонед ки ҳамхали мошинои сечка пурсида на вариантҳои хуб ба шумо. метавонед ки дар рақамошон занг зада маълумотҳои пурраша аз соҳиби ҳамин сечка гирен. шумо агар ҳамхали мошинои фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира, магазин, чизе ки набошад барои реклама кардан, метавонед дар номери имо WhatsApp маълумотша, суратоша пурра кардан нависед. мо дар видеои оянда реклама кардан мепартоем. чорум мошини фурӯшӣ аст. бадро Toyota Corolla аст ки соли барои 2007 сола мега соҳибшон. судишвориш бензин газ ҳар дошт кор мекунад. объем мотораш 6 простой, коробка механика аст. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 диска, 4 балонои 7 соҳиза, 4 электропакет, кондитсионер, радной краска, диска, хадавой, салон ҳамаш қоидави тоза. мошин дар ноҳияи Данғара қарор дорад. нархаш 65000 сомония ки нашуд арзон кардан ягон чи гуфтагӣ нест. бардорон ба шумо агар лозим бошад ин мошинча, метавонед ки дар рақамҳои поён буда як бор занг занед бо аниқтар маълумотча гиред. фақат одамоне ки ҳамхали мошин харидор бошанд. бардорон аз шумо хоҳиш мегӯям кадометон агар намехоҳед ради интерес мега занг назананд соҳибшон. марамат бештар маълумот аз соҳиби мошин худатон гиред. аз шумо хоҳиш мо ҳамин ки видеонавора то охирша тамошо кунед ва лайкотон намонед. агар ки имконият бошад дар имо WhatsApp то подлисаш кунед. кори хуб мешавад. раҳмат барои дастгиритон.
мошини фурӯшии навбатӣ аст. Дӯстон, Daewoo Nexia аст, ки соли барои 1995 сола сӯзишвориш бензин газ ҳар душ кор мекунад. Объем мотораш 1.6 литри пур аст. Коробка механика аст. Мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. Мошин родной краска серебристи 4 диска, 4 бронаи 50% ходовой электропакет, газ, бензин ҳамаш кор мекунад. ҳуҷҷатҳои мошинага бучидаги. мошин қарор дорад дар ноҳия Бобоҷон Ғафуров тарафи Хуҷа. нархаш 8200 сомон, ки дигар арзон намешавад. мега нархи ахиронша беҳуда занг назара мега соҳибшон. ва кадоме лозим бошад гуфта соҳибшон биёд мошина аз пешда ҳай кунад, баъд 8200 сомон тиёна бигиранд, мошина равон афтага нархи ахиронша. Маърама дӯстон, дигар рақам метавонед, ки дигар маълумотша аз ҳамин рақамошон гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдро Mercedes-Benz C-класса сечка соли барои 1997 сола сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 1.8 литри пур аст. коробкаш механика аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 балонои пачка мега соҳибшон, 4 дискаҳои 17 ходовой дорад. сайстяниш хуба, родной краска, нашо тонировка, ҳуҷҷат ягон чи гуфтагӣ нест. дигар маҷош ходовой электропакет, салон ҳамаш тоза. мошин дар ноҳияи 5 қарор дорад. нархаш 55000 сомон, ки бо савдо мекунем. мега дар назди мошин хоҳиш карда ки беҳуда занг назананд. кадоме ки агар хайдарин бошад биёд мошина аз пеш бинем. мега баъд бо савдои хуба мекунем. мега соҳибшон чақчақ мекунем. мега баъдро рақамошон дар поини видео ҳастанд. метавонед бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин сечка гиред. аз шумо хоҳиш монам аст, ки як дона лайки бепула илтимос аз шумо монед. чӣ мошине ки ба шумо лозима нависед, албатта пешкаштон мекунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдро ВАЗ 2101 аст, ки чӣ хеле ки дар комментария дӯстон хоҳиш карда буданд, ки ҳамхели мошини советский монем ба мо пешниҳод шуд. соли барои 1998 сола ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 1.4 литра мега соҳибшон. коробка механика аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 дискаҳои худа, 4 балонои 50%, родной краска ҳамхел сиёҳ, яъне ки оинош ручной, магнитофон дорад, яъне ки мошин мега соза мега соҳибшон, як дона ҳамин сурат дошта. мошин дар шаҳри Панҷакен қарор дорад. нархаш 8500 сомон, ки боз савдо муомила дар назди капот мекунем. мега мошина сайстяниш сода бе ягон камодӣ. кадом баъдоре ки ҳамхели мошин пурсидадан шумо дар вариант метавонед ки рафта мошина аз пешбинӣ ва савдо карда гиред. Daewoo Nexia аст. баъдро бояд тайга аст. свети сафед соли барои 1996 сола ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 1.5 литри пур аст. мега соҳибшон. коробка механика аст. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. мошин мега соза хай камкам яхи ҷош краскош безеб шудаги, яъне ки 100% мега соҳибшон. мошин 4 балонои миёна, 4 дискаҳои магнитофон, электропакет, сайстяниш, салон ҳамаш хуба. мошин айни ҳол ҳастай дар ноҳияи ҳамадонӣ тарафи Москва истебарда дар ҳамҷо қарор дорад. нархаш 10000 сомон, ки нашуд арзон кардан ягон чи гуфтагӣ нест. мумкин ки бо арзонам мекунад, ки дар ҳамин сумош меарзад 10000 сомон арзанда. маърама дӯстон, ба кадоми шумо агар ҳамин мошин лозим бошад, рақамошон дар поини видео мондаги ҳастанд. метавонед дигар маълумоти пурраша аз ҳамин соҳиби Nexia гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдро ба хоҳиши подписчикҳо аст, ки чӣ хеле шумо ВАЗ 2106 молодёжни хоҳиш карда ина баҳри шумо омода кардем. хоб ВАЗ 2106 соли барои 1998 сола мега соҳибшон, сӯзишвориш бензин газ ҳар душ 100% кор мекунад. объем мотораш 1.6 пур аст. коробка механика аст. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 балонои 70%, 4 дискаҳои худаш родной, ҳамихе краскаша гуфтагӣ аст. намедон родной дӯстон нази хай бо 1 миллион аниқ мекунем. магнитофон, салон тоза, задагӣ пӯшидагӣ надорад. ходовой ҳамаш қоидаи мошинча сайсташ мега беҳтарин ае. фақат одамони харидори сумдор бошад, мега наличии муомила мекунем. мега арзон метиём, мега сум дар кора. мошин дар тарафҳои ноҳия Бобоҷон Ғафуров бардорон аз Хуҷанд болотар аст. нархаш 12000 сомон, ки арзон муомила дар назди капот мега мошинча мега барои худам тайёр карда, мега сум дар кора. ба ҳамин хотир мошина фурӯш намонд. бардорене ки дар комментария ҳамхели мошина суроқ карда ина вариантҳои хуб. агар ки шумо тунед рафта, метавонед мошина рафта савдо карда гирем. маърама лайкото намонед ва видеоро то охираш тамошо кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдро ВАЗ 21099 аст, ки молодёжни соли барои 2003 сола сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри пур аст. коробка механика, мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. краска 4 диска, 4
баллонҳои қариб ки нав аст, яъне ки 60-70% аст. Састани хуб, магнитофон салон тоза, яъне ки задаги пуштагӣ надорад. Мега мошина полни худ молодежни мега барои хидом тайёр кардаги мега соҳибшон сум дар кор шуда мошина фурӯш давода. Дӯстони азиз, ин маълумотро ҳамаш соҳиби мошин худшон гуфтагӣ ҳастанд. Мисол ҳуҷҷатҳои мошине ки бурчида мега соҳиб бош. Мошин дар пойтахта дар шаҳри Душанбе нархаш 12500 сомония ки савдош тоқа дар назди капот, яъне каунтарга арзон мешавад. Мошин молодежни чёткай бардори азиз, хеле худом дидистем. рақамошон дар поини видео мондаги ҳастанд. метавонед бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин ваз 21099 гирем мошинча чёткай марҳамат. мошини фурӯши аз сайбардорон бояд тага Nexia аст ки чӣ хеле шумо дар комментариҳо менависед ки ками Nexia арзон бисёртар монед. баҳри шумо дӯстон аз омода карда ба мо пешниҳод кардам. خب دایو نکسی سالی برای 1996 سال سودشورش بنزین خلی آبیوماتورش یک 6 لیتر پلاستیک کارابکا مکانیک است. ماشین در حالت خوبی تکنیکی میگه صاحبشون همه معلومات پیشنهاد کرده هستن. حجت‌های ماشین میگه تا ماه دکبر 4 تا دیسکای خودش کالپاک سالن توزه ماگنیتوفون الکتروپاکه در رادیو کراسکا همه خیلی ماشین میگه تکنیکی چیزی که میگه سوزا میگه خیلی با بیشتر معلومات یا بارگاه اساسون علاقه میگه میپرسید. ماشین در طرفای دوشنبه نرخش 10000 سومونیه که نشد ارزان کردن یگان چی گفتگی نیست. بردان در همین ویدیو ما قریب 4 تا نکسیو ارزان بود که من فکر میکنم یک تا میره شما انتخاب کردن میخریم برای که بسیار برداری ما خیلی ماشینا رو دوست می‌دارن. واریانتی خوب ماشین به حد بعد ارزان شده دیگه. مرامت زنگ زنی با خیلی قچور چک نه رقمشون در پایین ویدیو مونده. فقط ای شما یک خواهش که یک دونه لایک التماس میکنم مونن چی مشکلی که در کار نمی‌سید و البته کو با شما کوفتا پیشکشتون میکنم فقط کانال صبر کنید. 12 ماشین فروشی نوبتی از سربرداران باز 2107 молодежный است که سالی برای 2003 سال سودشورش بنزین خلی گاز ندارد. آبیوماتورش یک 6 لیتر پلاستیک کارابکا مکانیک است. ماشین در حالت خوبی بهترین قرار دارد. ماشین میگه 4 تا بالونش میگه پاچکای 4 تا دیسکای خودش 9 ماه دیگه حجت یعنی که ماشین سالن توزه ماگنیتوفون همش 100% میگه ماشین میگه молодежный کردن برای خدمت میگه تایید کردن ماشین پوشیدگی ندارد. رادیو کراسکا سفید پولنی خود молодежный سایستانی خوبه میگه صاحبشون. ماشین در شهر دوشنبه در پایتخت نرخش 15500 سومونیه که سودا معامله دوستی برداری در نزدیک کاپوت میگه میکنه معامله میکنه میگه فقط آدمانی خریدار باشن میگه بیا اوستاش بیارم میگه ماشین ببینه بعد سودا میکنیم. بعدون اگر شما خیلی ماشین فروش داشته باشین که خانه، زمین، کوارتیر، مغازین چیزی که نباشه برای فروختن میتونید معلوماتش قطعی صورتش در نمره ایمو واسه مراجعه کنین. ما در ویدیو آینده رکلام خصوص کردم میپردازیم فروش ده. دوستان این بود که 12 ماشینی که با ما رابطه کردم و پیشکش شما کردم تا ویدیو آینده. خدا نگهدار همه شما تا ویدیو بازدید.